салом дӯстон, дар ин видео мо дар бозии птицерияи пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва вақте мо регистратсия мекунем, мо дар як тиқ метаҳем. Инҷа ин тиқ пайдо мешавад, экранро зер мекунӣ мешканад ва якта мирғ мегирӣ ва инҷа баланси ма минус 3 тангай ва реферални ссилка дорад. Дӯстотонро рӯй мекунед ва инҷа боша калкуляторе. Дар калкулятор мисол як мирғ ёки чанд қадар фоидат меорад дар як рӯзу дар як моҳу ва дар инҷа мирғҳоирам ҳастай ва ин хеле бо мирғҳои калон ҳастай ва калкулятор қай ҳисоб мекунад ки якташ дар як рӯз чанд қадар фоидат меорад. ва инҷа бошам хеле чарх дорад. Крутита зер мекунед. ҳозир нима дар нишон надод, реклама нишон медиҳад. Баъд дар онҷа ягон чӣ мебаред. Манав то мечархад. ҳозир мада нишон адреса. ва дар инҷа метавонед мирғ бибаред ёки танга ва чизе ки инҷа биғалта. инҷа онлайн оператор дорад. Ягон хатогӣ шид, ягон чия нафаҳмидем, онлайн оператор менависем ва шумода ҷавоб медиҳад. Аз соати 9 то 12 шаба кор мекунад. ва дар инҷа боша шумо барои мирғтон дон мехаред ва ёки мирғҳоро мехаред ва инҷа нархашон навистагиай ва чанд қадар фоида меорад. ва ина ман якта дорум. ва инҷа тухмо ҷамъ мешавад ва продукта зер мекунед ва тухмотонро метавонед бифурӯшед. ва ина ман тухморо фурӯхтум ва як танга ҷамъ мешавад. Тангаҳоро мо ба пул алиш мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.